ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. ҷангвари маъруфи тоҷик Лоик Раджабов интизори мухориба аст ва ӯ аллакай мухорибаҳоро ёд кардааст. оиди чиз худи ҷангвар дар саҳифаи инстаграми худ хабар дода чунин суханҳо навишт: ман мухорибаҳоро ёд кардам, аллакай 9 моҳ баромад кардагӣ нестам ва ин танаффуси тӯлонӣ аст. ҳарчи зудтар ба қафас баргаштан мехоҳам ва боз ин азартро ҳис кардан мехоҳам, навиштааст Раджабов. хотиррасон мекунем ки Лоик Раджабов дар UFC 4 мухориба гузаронидааст, 2 ғалаба ва 2 бохт дорад. баъди охирон мухорибаи худ Лоик хабар дод ки ба вазни нимёна яъне 77 кг мебарояд ва акнун мухорибаи навбатии худро дар он ҷо мегузаронад. то ин дам Лоик дар вазни сабук 70 кг баромад мекард. ва дӯстон, дар ҳақиқат мо низ мухорибаҳои Лоиқро ёд кардем ва мухорибаҳои ӯро бесаброна интизорем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. на граница гаштем бачаҳо қатӣ иншааллоҳ. ина таға ина ирӯз 2025 01 11 рӯза, ирӯз 11 рӯза. ина бародарам дакме надошт, ҳама каса ина бародаро дакме набуд. чиқар гузаштем бачо созая таға чиқар рафт омадӣ. иншааллоҳ ҳама созая иншааллоҳ ина гаштесем доха гап нест. чемпиони пешинаи вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский гуфт ки агар муҳориба байни Ислам Махачев ва Илия Топурия баргузор гардад чӣ гуна мегузарад. ман фикр мекунам ки Ислам барои Топурия рақиби вазнин мешавад, чунки Ислам метавонад ки дуюм рақам кор кунад. Ислам медонад ки Илия имконият дорад ки зарбаи сахти худро ба ӯ расонад. фикр мекунам ки раундҳои охир барои Илия хеле вазнин мешаванд. лекин агар ки Илия рақибро ба доми худ афтонад, маҷбур кунад ки дар бозии ӯ бозӣ кунад ва зарбаи худро расонда тавонад, пас бозӣ ба анҷом мерасад. ӯ ҳама рақибро ба нокаут равон карда метавонад, ҳатто дар вазни сабук. ман медонам ки чӣ гуфта истодам. ман медонам ки Илия зарбаи хеле сахт дорад, чунки ман зарбаи ӯро дар худам ҳис кардам, гуфтааст Волк. ҳамчунин Волк оиди мухорибааш зидди Диего Лопес фикрҳои худро баён кард. ман боварӣ надорам ки ягон кас маро дар мухорибае ки 5 раунд идома медиҳад шикаст дода метавонад. ягона шахсе ки дар давоми 5 раунд ба ман мухорибаи вазнин дода метавонад ин Ислам Махачев аст. дигарон бошад танҳо шанси маро ба нокаут равон карданро доранд. ман дар ҳақиқат ба ин чиз боварӣ дорам. ягон кас маро шикаст дода наметавонад. онҳо маро танҳо дар хатогиам қапида ба нокаут равон карда метавонанд. Лопес бояд ки риск кунад барои маро шикаст додан. агар ки ӯ мухорибаи идеалӣ гузарониданӣ бошад, пас ӯ ин корро карда наметавонад. ӯ бояд риск кунад ва маро дар хатогиам қапад. ин беҳтарин шанси ӯст, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки мухорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни Александр Волкановский ва Диего Лопес аллакай рӯзи 12 апрел дар турнири UFC 314 баргузор мегардад ва мухорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Чавоби Оливейра гуфт ки визови Арман Царукянро қабул намекунад, чунки ба ӯ мухорибаи унвонӣ дар кор аст. биёед суханҳои Дубронксро гӯш мекунем. худи ҳозир ман реванш бо Арман Царукян намехоҳам. чӣ гуна ки ман гуфта будам, ман ӯро эҳтиром мекунам. ман стили ҷангии ӯро, мухорибаҳои ӯро эҳтиром мекунам, аммо ҳозир ман мухорибаи унвонӣ мехоҳам. ин мухорибае ҳаст ки ман мехоҳам. ман барои камарбанд ҷангидан мехоҳам, тамом, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Арман Царукян ба Чавоби Оливейра ва Ҷейсон Гейҷ визов дод ва чӣ гуна ки мебинем Оливейра розӣ нашуд. ва акнун рақиб барои Арман Гейҷи Ислам ва Топурия мондааст. ки рақиби ӯ мешавад ба наздикӣ мефаҳмем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.